16 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон дар деҳоти Корез барои бунёди коргоҳи истеҳсолии дару тиреза ва панелҳои алюминии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Куруши Кабир Индустри санги асос гузошта бо лоиҳаи бунёди ин коргоҳи саноатӣ шинос шуданд. тавре иттилоъ дода шуд, иқтидори истеҳсолии коргоҳ дар як сол 180 000 дару тиреза ва панелҳои алюминиро дар бар хоҳад гирифт. Ба иттилои масъулин дар самти амалисозии ҳадафи стратегии ҳукумат, татбиқи марҳила ба марҳила саноатикунонии босуръати кишвар дар ноҳияи Данғара рӯз то рӯз бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба роҳ монда мешавад. иқдоми мазкур низ дар ҳамин замина рӯи даст гирифта шудааст. Дар коргоҳи Куруши Кабир Индустри ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Олими Тоҳир амалӣ мегардад, дар оянда имкон аст ки 120 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин гарданд. тибқи нақша оғози фаъолияти истеҳсолии коргоҳи мазкур моҳи сентябри соли 2026 пешбинӣ шуда, маҳсулоти он ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷи кишвар пешниҳод карда хоҳад шуд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин иқдоми соҳибкорони ватаниро ибратбахш номида ба онҳо арзи сипос намуданд.